салом дӯстон, имрӯз ба шумо формулаи если ва иро мефаҳмонам. ҳарду инро якҷоя истифода мебарем бо забони англисӣ if and. ин барои чӣ истифода бурда мешавад? Дар ҳолате ки шумо коргар қабул мекунед ва ба шумо коргари солим лозим аст ва барои ин анкета бояд пур кунед. барои ин менависем баробар, русӣ мекунем баробар, баъд если менависем, баъд и менависем, табро зер мекунем ва баъд ҳуҷраи тамокуро интихоб карда баробар мегузорем, нуқта вергул, нохунак, дар даруни нохунак неменависем, нохунакро мепӯшем, нуқта вергул, боз дуюм шартро интихоб мекунем баробар, дар нохунак неменависем, нохунакро мепӯшем, вазни зиёдатиро интихоб мекунем баробар, дар нохунак неменависем, қавсро мепӯшем, нохунакро низ мепӯшем, нуқта вергул мегузорем ва боз нохунак шуда дар ин ҷо солим ё носолим менависем ё ин ки қабул рад, масалан ба кор қабул мекунем ё ин ки рад мекунем коргарро. ман қабул рад менависам, шумо хоҳед солим носолим нависед, нуқта вергул мегузорем, боз нохунакро мекушоем, рад менависем, нохунакро мепӯшем, қавсро мепӯшем, энтерро зер мекунем. формуларо то ба поён бо воситаи Ctrl D ставид мекунем. акнун мебинем Гулов Мақсуд 36 сола аст, тамоку мекашад, нӯшокии спиртӣ наменӯшад, арақ наменӯшад, вазни зиёдатӣ дорад. мо ӯро ба кор қабул намекунем. ғуломов Убайдулло 39 сола аст, тамоку намекашад, арақ наменӯшад ва вазни зиёдатӣ надорад. ба кор қабул мекунем. агар дарс ба шумо писанд омода бошад, тугмачаи лайкро зер кунед, ба рафиқонатон фиристед. саволҳо бошад дар комментария нависед. дар амони худо.